данғара шаҳре ки офтоб доманҳои ҳосилхезро навозиш мекунад ва кӯҳҳо гӯё посбони замон бар замин нигоҳ меоранд. дар дили ҷануби тоҷикистон ҷойгир аст. иқлими мулоим, замини ҳосилхез ва оби фаровон данғараро гавҳораи кишоварзӣ гардонданд. дар ин ҷо гандуми зарин мерӯяд, ангур, пахта ва анорҳое ки рамзи ширинӣ ва фаровонии ин сарзамин шудаанд. фахри шаҳр донишгоҳи давлатии данғара аст. садҳо ҷавонон аз гӯшаҳои гуногуни кишвар ба ин ҷо меоянд то донишандӯзӣ кунанд ва мутахассисони ояндаи тоҷикистон шаванд. ҳамзамон данғара бо чойхонаи худ низ машҳур аст. ин ҷоест ки рамзи меҳмоннавозӣ ва ҳунармандии мардуми тоҷик ҳисобида мумкин аст. данғара танҳо нуқтае дар харита нест, ин фазои умед аст, рамзи навсозӣ, дили хатлони тоҷикистон. имрӯз ман омадам то ки аз сокинони данғара тайёр кардани шакароби момагиро омӯзам. сари аввал аз пиёз сар мекунем. пиёзро майда карда дар табақ мегирем. интавр майда мекунем шар. баъдан зеленро реза мекунем. дар ин шакарро нони танӯрӣ, нони мақсад нони сиёҳак мегӯянд ку гандума хеле истифода мекунанд. ба нони халамафати қатқат мегӯянд ку ӯ хеле. ҳозир мо нони бозори танӯри қатӣ тайёр мекунем. акнун мо пиёзро реза кардем, зелениро реза кардем, майда мекунем пиёла қатӣ. барои чӣ пиёла ё сангтамаха майда мекунем? барои хушрӯтар, таъмаш зеботар омадан хуб бояд майда шавад. хӯрокҳое ки ман тайёр мекунам, истеъмол мекунам, аз модарам ёд гирифтагиам. маҳсули дасти модарам мебошад ҳамаш. аз чӣ хӯроке ки ман ёд гирифтагиам мекунам, аз модарам ёд гирифтагиам. мо дар тарбияи модар калон шудагӣ то ҳол. ҳозир бодирингро майда мекунем, якҷоя мекунем. баъд аз бодиринг помидорро реза мекунем. аввал дар ҳамин ресторани Амир Раҳмониён кор мекардам, повар кор мекардам. баъд аз ҳамин ҷо оста оста як суруд ду суруд хондан гирифтам, оста оста баъд ба қасди фарҳанг баромада кор кардам. то ҳол дар ҳамон ҷо кор кардастам. акнун помидорро реза мекунем. ман реза мекунам. ҳозир то помидор реза карданашро ман як суруд бихонам. хуб. чӣ наму суруд бихонам? ягон тоҷикӣ. نفس به تو نفس نیست عزیزی دلی من، به هوای تو هوس نیست عزیزی دلی من، به هوای تو هوس نیست عزیزی دلی من،
بالی ابرو کشا هم پر و هم بالم شو بالی ابرو کشا هم پر و هم بالم شو مرغ دل مرغ قفس نیست عزیزی دل من مرغ دل مرغ قفس نیست عزیزی دل من عزیزی دل من عزیزی دل من. اکنون ما اینا را نمک کرده یک جای میکنیم. در این شکر را میتونیم چکه یک جای کنیم شکرابی چکگی کنیم نکن حاضر ما شکرابی مامگی آب و روغن قطعی حاضر آب را میندازیم حاضر روغن را یک جای میکنیم شکرابی بیبیگی میگویم. اکنون نان را ریزه میکنیم نان تنوری بیبیگی بیای ما با دست آماده میکردن همش را یک جای میکردن اما ما خشوقتی اکنون شکراب آماده شد یک خورده بینید که مزهش چقدر است به مزه هم باشه بگو با مزه نه با مزه با مزه؟ بیره نفر